Мисоли 8 аз савол маслои кушода чанд анди натурали нобаробари зерино қонӣ месозад. Ин нобаробарӣ ки пеш кор карда бошам, дар вақти надорам, кор кардан хостам. Чӣ кор мекунем? Ин намуди савол ки дар ҳар ду тараф нобаробарӣ дорад. Агар шумо ки касб дошта бошед, ҳар ду тарафро ё ин ки ҳар се ашро бо се зарб кунем. Яъне чӣ маъно дорад? Зарби се ҳамаи ифода ва зарби се. ин чӣ кор мекунад? Ин касрро хаттӣ мегардонад. Яъне тарафи чап 6 мешавад, хурда аст. Ин 3 ва 3 ихтисор мешавад, худи 5x минус 4 мемонад ва баробари 36. баъд ин чӣ кор мекунем? Адади минус 4 ҳар тараф мегирем. вақте ки ҷойшуи вазн меонад, ҳам вақт плюса мешавад. Яъне чӣ мешавад? 6 ҷамъи 4 5x 36 ҷамъи 4 ва ин мешавад 10 5x 40. ва баъди ин ҳамаашро ба 5 тақсим мекунам. ҳамаи ифодаҳоро ба 5 тақсим мекунам. чӣ мешавад? биём барои навсар фаҳмидан бо ранги дигар мекунам. ҳамаашро бо 5 тақсим мекунам. ва ифодаи ман ба чӣ табдил меёбад? 2x ва 8. аз инҷо мепурсед чанд адади натуралӣ нобарои зериноро қонем. Адади натуралӣ бошад, яъне аз ин калон чанд аст? 3 аст, 4 5 6 ва 7. яъне ҳамаги чанд? 5 дона адади натуралӣ аст ки нобарои маро қонеъ месозад ва ҷавоби ин савол 5 мешавад.